Ассалому алейкум бародарои ҷонсозои хубаи саломаттон хубай ҳаматон хоҳиш илтимос ҷардоналӣ лайка меҷахем ва подписатся метонем ҳатман. Бародарои ҷон, имрӯз 16 май соат 9:06 ба вақти Москва ва 11:06 ба вақти Тоҷикистон. Курси имрӯзаи мо 1000 рубл дар Конвер плюс хеле ки шумо мебинед 1000 рубл 191 сомону 89 гирам ва доллар бошад 15,38, евро бошад 14,78. бародарои ҷони ма ки бошен, курси банкҳои Тоҷикистон бошад бонки миллии Тоҷикистон 1000 рубл 166 сум, бонки Схата 1000 рубл 167, Алиф банк 1000 рубл 167, Витамин банк 1000 рубл 167, аввалин бонки молиявии худ 1000 рубл 165, Ҳумо 1000 рубл 160, Равҳид банк 1000 рубл 167, бонки Байналмилалии Тоҷикистон 1000 рубл 162, Душанбе Сити 1000 рубл 167. бачаҳои чайҷон, илтимос хоҳиш метонем лайка биҷақем ва подписатся кунем. Раҳмат барои дастгиритон.